салом алайкум бинандагони азиз. мо мехоҳем ки акаи иззат ҳамон дар озодӣ бошад. акаи иззат амон барои мардуми муҳоҷир бисёр хизматҳои хуб кардагай. И дар таърих мемонад. И бародари мову шумоай. И бародара тӯҳмат кардан, авобош баровардан. ин кора ман маҳкум мекунам. ягон гапшон асос надорад. акаи иззат ҳамона дарҳол ҷавоб тан. акаи иззат ҳамон бия бо дар ҳамин вазифаи худаш кор кунад. и пуштивони муҳоҷироай ҳатман бояд ҷавобш кунанд. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман як шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. Мехоҳам бигӯм ки акаи Иззат Амонро дарҳол озод кунед. мо ғарибо дар ин шаҳри ғарибӣ якта акаи Иззат Амон доштем ва Худованди покро доштем. Ба ин ғарибо кӯмак мекард, дасти ёрӣ дароз мекард. чӣ проблемае мешид, чӣ гап хабаре мешид, акаи Иззат дарҳол пеш аз ҳама ба ёрии муҳоҷиро мерасид. ина ҳам ман як муҳоҷир медонам. аз ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем, илтимос мекунем ки ҳамин акаи Иззата дарҳол ба озодӣ бароред. озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. ҷонамон фидоят бод эй акаи ҷон. иншааллоҳ мо умедворем ки боз туро дар сари ин вазифаат мебинем. худо хоҳад иншааллоҳ. бародарони азиз, ҳаматон видеообрашение кунед. илтимос, ҳаққи мо ҳақ дорем, ҳаққи худмо талаб мекунем ки акаи Иззат Амонро озод кунед. ин беҳад хизматҳои мардонавор кардагӣ барои ҳамаи мо муҳоҷиро. баъзеош пайдош десиянд мегӯянд ки ай мо қарздор буд, ай мои табуд, ай мои табуд. чӣ ба иминнои ҳамин рӯзе ки акаи Иззат Амон дар Тоҷикистон боздошт карданд, ҳамин рӯз биромад десиянд. натонистанд во ки барвақттар агар ай во қарздор мешид акаи Иззат, ӯ дарҳол ҳамунҷа видеообрашения барвақт мекарданд ки мақсад ки ай мо қарздора туда-суда. не ки имрӯз акаи Иззата боздошт кардагиянд, қарздорош биро месаюже ака как бута ки акаи Иззат ай во қарздора. ина худо шоҳида ки акаи Иззат ягон кас қарздор нест. ҳамаро ёрӣ кардагиай, ҳамаро ёрдам кардагиай, дастоини хизмат кардагиай. озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. илтимос хоҳиш мекунем акаи Иззата дарҳол озод кунем. боз баргашта ба пеши мо муҳоҷиро биё. илтимос. салому алайкум ба кулли мардуми муҳоҷир, ба кулли мардуми тоҷик саломи хидмат расондаем. хоҳиш дорам ай коркунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, илтимос акаи Иззата раҳо кунен. акаи Иззат дар куҷое набошӣ, Парвардигор нигаҳбонат боша. худованд соғ саломат ба ҳамун сари вазифата барбигардӣ. мо интизорем иншоаллоҳ. иҷа ҳастанд проблемое ки чӣ кунем, нест ягон кас ки абрашатса кунем. неки иншоаллоҳ худажда дорем акаҷон барбигард ба сари вазифат. хоҳиш мекунам акаи Иззата озод кунен. илтимос ба ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос мекунам акаи Иззата раҳо кунен, барбигарда ба сари вазифаш. воқеъ дар амони худо бошем. худованд нигаҳбонту боша халқи муҳоҷир. аллоҳ дорем иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад ба хости худо. аз рӯзе ки акаи Иззата ҳамин кор рух дод, валлоҳ қасам мехӯрам, як чизи хеле вазмин дар дилам кашолай мекун. доим дар фикрам напряжёни одам воришидагӣ мехеле. на хоби ҳалол мебара, на завтрак, ужин, обедам, ҳамаш як вақт шидааст. илтимос акаи Иззата озод кунен. боқӣ дар амони худо бошед. мо ҳама вақт дар баратем акаи Иззат. худованд нигаҳбонат боша. салому алайкум. ман хоҳиш мекунам ай ҳукуматдоро Иззат Амонро ҷавоб диҳанд. вақти карантинда бачаҳое ки ғариб буден ҳамата дастгирӣ кард. мардак бошен чиста лицотона бурорен нишон тен. аз ягон кас натарсен. подшоҳи худмон худованда. фақат ай худованд дуо кунен. ай гуфт ҷонам ҳамин золимон, ҳамин тоҷико
ами ҳукуматдорон пускай ҷавоб чен изадамона ӯ шумо гав медонед ки бобоҷону фалонӣ ҳамун гапи ҳамун мардак дуруғиш биромадаеста бобоҷону маф мега фалонӣ бобоҷону аймак мақсад пули гирифта хали фреб мега бо кадом бобоҷон дига бурдаеш ҳамун лубои дурак мефаҳма ки ами гапон дуруға ҳамун касе қарзора чӣ кина ҳамин лубои мардакои слова додаеста ки мо пули ҳавая чӣ метем ҳавай иззат амона бурорен қати ҳавай ку одамо рӯпарӯ кунен ҳамин гапотон дуруға просто бурое ку ҳамун асани қарзора ки ё не аки ҳамин қава қарз набуд ҳамин қаблениш қарздор шуда ман хоҳиш мекунам ки ҳавай сар кунем ҳавай мардак бегуноҳа просто хитон ҳар рӯз гуноҳ мекунед гуноҳи шумо гуноҳ нест ча мулло гуноҳ кард вай гунаҳгор шид вай тари шид ҳамун ростиш гуфт ҳамин тоҷикистон ҳама дуруғ шудагӣ амулотунам дуруға гуфт одамо милисиотуна пускай моро монен озодида бигардем демократия мегӯед хай демократиятон ҷуда россияда меем кор мекунем ғамон метем дар оҷо менем ғам метем гуфт одамо россияда меем русо мебинам милисиош гуфт дар пешони мо бинависонаган 5 тысяч пускай ҷавоб монтен охи соз бигардем охи озодӣ пускай хушрӯ озод бигардем о сар кун ку السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خطاب من به حکومتداران تاجیکستان. من میخوام که برادر ایزاد امون حتی زودتر جواب شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مردم تاجیک به پیش. ان شاء الله ما همه وقت در بری برادر ایزاد امون هستیم. ان شاء الله. روسا بچه‌ها نترسین. ای خدا بترسین. آدمای همین حکومتیو یا پروسا کار بکنین یک موقع یا بار ریاستی در دنیای قابل دارین خودتون چه خیلی حس میکنین عاقبت هممون مردنه فهمیدی گوت هر یا پوچو بود هر میلیاردر بود مر رفت یگون کس دنیا را قطیش نبود برای وای ناو سورا کم که خالی چیکن 5 پنجره دانمون بگیریم یا 5 شلیک باس هم دانده چی در کارو که 5 پنجره کسی کدام برای مردم هم بدور شین ما را گفتیم وظیفه‌شون آخر چون ما را یگون چنه ما را پروسا برادرمون ایزاد امون جواب کن ما را مونه که ما آزاد کردیم همیشه تو به غم نتیم نمی قمو وای میکنیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله. من یک شهروند جمهوری تاجیکستان هستم. از حکومت رحمانوف خواهش دارم که اکای ایزد امان را آزاد کنید. اکای ایزد امان بیگناه است. آزادی با اکای ایزد امان، آزادی با اکای ایزد امان، آزادی با اکای ایزد امان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برای کل مردم تاجیک چی از در داخل کشور است و چی برای مردم غریب همه را رسانیدنیم و همه را گفتنیم که هی مردم چی در قضیه اکای ایزد امان سکوت نباشید آوازهای خودتان را بلند کنید و نارضایتی خودتان را برای حکومت دارای تاجیکستان بیان کنید. این اکای ایزد امان برای 2 میلیون مردم غریب چقدر زحمت ها و چقدر مهنت ها کشید و امروز 2 میلیون مردم غریب سکوت برای خود اختیار کردند. این از جمله مردانگی نیست و ای از جمله مردی نیست که امروز اکای ایزد امان در محبس بیسته و ما و شما در آزادی به اکای ایزد امان، آزادی به اکای ایزد امان، آزادی به اکای ایزد امان. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، ایمان و وجدان مسلمان اجازت نمیدهد که در این خیل قضیه خاموش نشیند. ما آزادی به اکای ایزد امان میخواهیم. آن بهترین شخص است، بهترین آدم هست. آن بسیار خوبی ها در حق مهاجرات، در حق خلق تاجیک کرده. آزادی ایزد امان را میخواهیم و دیگر شخصانی که بیگناه شدگان. آزادی به تمام بیگناه های تاجیکی در زندان نشستگان. آزادی، آزادی. ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ман саломи хидмат ба тамоми мардуми муҳоҷир ва тамоми мардуми тоҷикистон мерасонам. ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳури тоҷикистон
аз президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва аз тамоми роҳбаро ва аз тамоми мақомон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ин бародар Иззат Амонро озод кунед, чунки мо ҳар як кадому мо шумо медонем ки ин бародар ягон гуноҳе надорад. ҳамватанони азиз, мо шумо бояд сарҷам шем, якдаст шем, ин бародарро озод кунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ман як нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб менамоям ки Иззат Амонро ҳар чӣ зудтар озод намоянд. Озодии Иззат Амон ин озодии ҳар як муҳоҷир дар Федератсияи Русия аст. Озодӣ ба Иззат Амон. озодӣ мехоҳем. салому алайкум ба кулли мардуми тоҷик. озодӣ ба акаи Иззат. озодӣ.